Алейкум, бародаро. S23 Ultra овардагем на, бародаро. Ҳашта S23 Ultra овардагем на. Телефонҳо пачка пачка, состояниешон нав наван. S23 Ultra оригинали тоза ина. Ҳашт ина, бародаро. Кадомитон мехарен, доставка любой ҷои Тоҷикистон айшоти мо бепула ина. Кадоми телефони задагӣ, хеле телефони истифода бурдашудагӣ биёрен, болои сумтен хеле телефони пачка пачкатон, бародаро. S23 Ultra, S21, S21 Plus, iPhone 13, 14, бародаро, тамошо кунед. Телефон состояниешон зур зур. iPhone 14 овардагем, S23 Ultra овардагем, бу iPhone бу дуюм сол овардагем, 1300 11 лайт овардагем. Чӣ гуфти, ака? Чанд сум, ака? Ина, бародаро, тамошо кунед. Номерои мо 907 89 18 18, 907 89 18 18. Кадомтон алиши, бародаро, алиши ай пеш бин. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сепон. Ҳамаи дуконда, бародаро, бо арзон метавонед. Марҳамат, магазини акай Сепон, номерои мо 907 89 18 18. Алишидам, бародаро, ай пеш бин, гап мезанем. Алиши фурӯшӣ мақсад бихарен, доставка любой ҷо бепула. Кадом алиш кадаи, алишида ай пеш бин. S23 Ultra овардагем, не 20 овардагем, бародаро, iPhone 14 овардагем. Ай наё 40 таш монда, 80 овардем, 40 таш монда. iPhone XR корпуси 14 да, пачка пачка, любой хел свеча аст ина. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед.